касоне ки хоҳиши гузаштани границаро доранд, пешниҳоди мо барои онҳост таксиҳои хуб ва арзон. 12 сол аст ки кору фаъолият карда, таҷрибаи калони корӣ доранд. Ҳамарӯза рейс ҳаст. Мошинаҳояшон замонаӣ ва вайфай дорад, ки метавонед истифода баред. Як чизи муҳим, онҳо барои сохтани документ ёрдам медиҳанд ҳам дар Москва ва ҳам дар граница. Рақамҳо дар рӯи экран. Салом дӯстон, дар видеои имрӯза оиди ду мавзӯе гап мезанем, ки яъне супоридани патент ва санҷиши депортатсия бо телефон, ки мавзӯи муҳим барои муҳоҷирон аст. Картаро мемонем. Платёжи переводи. ГИБДД, налоги, пошлины, бюджетные платежи. Федеральная налоговая служба. ҳангоми интихоби шаҳр эҳтиёт шавед хато накунед. Дар баъзе терминалҳо баъди апдейти терминал Москва ва Московская област ҷойҳояш иваз шудагӣ, дар оянда низ шояд баъзе дигаргуниҳо шавад. Вале ҳамааш як чиз, танҳо ҳангоми супоридан бо диққат хонда баъд пахш кунед. касоне ки дар област ҳастанд, фаромӯш накунед ки дар кадом номери шаҳратон ҳаст. масалан, аз ман дар номери 3. шаҳрро ёфта интихоб мекунем. дар ин ҷо чанд моҳа 1, 2, 3. фамилия, ном, дале. инене аз рӯи патент дида менависед. чанд пул супориданӣ менависед. саросема нашуда ҳамаи данниро бо диққат проверка кунед. Платёж подготовлен. Оплатить. Напечатать чек. чекро мегирем. шахсоне ки ба Тоҷикистон бор фурсонданиянд ба шаҳрҳои Хуҷанд, Душанбе, Исфара, Панҷакент ва ғайраҳо. дӯстон, борҳоятонро бо якдигар якҷо кунед. аз 500 кило зиёд шавад 5 то 10% скидка. тӯли 5 сол аст ки бор мебаранд. шукри худованд ягон жалоб шудагӣ нест. маълумоти бештар рақам дар рӯи экран ё ки WhatsApp, Viber, Imo. барои дидани запрет ба Google ё Яндекс медароем. дар поиск МВД. ба сайти МВД даромада мегузарем ба онлайн сервиси. дар поён сервиси по вопросам миграции. акнун медароем ба проверка наличия основное для неразрешения въезда на территорию Российской Федерации. дар аввал фамилия ва номро бо лотинӣ менависед. баъдан фамилия, имя, отчество бо русӣ менависед. ҷинс мард ё зан интихоб мекунед. рӯз, моҳ ва соли таваллуд. шаҳрванди кадом давлат? Таҷикистон. намуди паспорт миллӣ, загран ё биометрический интихоб мекунед. серияи паспорт. муҳлати паспорт то кадом вақт менависед. аз кадом давлат? Таҷикистон. код картинки номере ки дар боло ҳаст дар поён менависед. агар запрет ё депортатсия набошад, дар ин ҷо данный момент не обнаружено. агар маҳкам бошад, закрит въезд ва дар кадом регион маҳкам шудагӣ мебарорад. дӯстон, ба шумо канали Аҷоиб ТВ-ро тавсия медиҳам, ки хеле аҷоиб аст. автори канал Акбар, ки дар ҳақиқат барои пешрафти канал кор мекунад. ҳатто худам подписатсия ҳастам. ҳамаи видеоҳояшро тамошо мекунам.